ассалому алайкум дӯстони азиз, шаб бахайр. ҳозир шаб соат 1 шаб мо дар шаҳри Подольск дар як чойхонаи бо ҳашамати калон ҳастем. Иҷа мо реклама наомадем, иҷара фақат чикор кардем, миллати худмона пасти бландӣ мешавад, ҳаётшо мехоҳем дар баршо бошем бародаро. бибинед дӯстони азиз, дар ҳамин чойхона чӣ чизе ки дидаасоди, яъне ки ай лампочкаҳои саркаргӣ, столу стули нағз, бибинем столои хуб, ҳамаш нав ки ё қариб 10 моҳ истифода бурдагиан, халос. Инаи диваноша мебини, ҳамаш нав бародарои қанд, ҳамаи ҳамин чизе ки шумо дидаасоди азиз, бародарои қанд дар фурӯш аст. ба кадом хотир хай ки зиндагии одам пасти бландӣ мешавад. ҳар нафаре ки чойхона, кафеҳо ягон чиз мекушоед, мехоҳӣ мисол бида, шояд ҳам як касад 5 та ина мехери устал дар кора, меё 5 та мегирӣ. Мумкин дар як касад 2 та 3 та диван дар кора, меё диван мегирӣ. Кад медина чунин халаделникҳоро бибинед, халаделника бародаро, халаделник мегирӣ. Инаи авқот гармкунак барои иҷа авқотхонакунак, яъне барои маразилкаш. Баъдан яъне ки барои шашлик тамоми асбобҳо ҳамҷа фурӯхта мешаванд. Бародари мо қариб ҳамҷа 3 миллион 600 ё 700 расход кардагиай. Яъне дар ҳамин оборот ҳамин ай чойник пиёла биё кухни бирем биё амса. Ай чойник пиёла саркарагӣ то тамоми чиз 3 миллион 600. Аммо ҳамин бародари мо оптум дар 1 миллион 500 додани. Хай шояд бо чахчах кунед. Ба ҳам хотир бародари азиз, агар дати аз стол дар кора мехезим ё акаҷон мегоям стол дар кора, мумкин ҳам я гирам. Мумкин дати аз сатил дар кора, сатилша мегирӣ. Як касад ина питса пазака ки ҳамин питса пазак 500 дора, 600 дора. Питса пазак ина чанд намо дора. Шояд одамое ки питса пазан меёем, мақсад меёи аппаратша мебарӣ. Кадме дегча дар корта дегча мебарӣ. фаҳмиде бародаро, иҷа бояд ки дар камера галкида бошад ба ғайри анмиш. Иша гуфт ба хона мебарам, инаи халаделникҳои нави нозанин пури хирокан, халаделникҳо. Бо че унаву халаделник бародари азиз фурӯхта мешавад. Ҳамчунин чойники пиёлаҳои калон, талерка хай зиндагия, як кухни калон, инаи халаделники хеле барои овгири бачаҳо, ҳамаи ҳамин чизҳо фурӯхта мешаванд бародари азиз. хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед. Шояд дар як кас чойникҳо дар кор бошад, ина инчунин чойникҳо дар кор бошад, ина инчунин чойникҳо дар кор бошад. Шояд дар як кас пиёлаву талерка дар кор, шояд дар як кас сатилу тағора дар кор. халаделник, яъне ки нарх навои ёро ман аделна гуфта наметунам, ин вақт ба ям нест. яъне ки ҳамин бародар оптум мехоҳад ки дар 1 миллион 500. шояд як кас чойхона кушода иста бошад, бигӯяд ки бародари азиз чикор ку биё ман ҳамаша мегирам мебарам. шояд дар 1 миллион 500 мумкин арзонтар бутед. То ба ҳам хотир бародаро, ҳар нафаре ки мехоҳе ҳамчунин чикор кунед, ҷойҳо кушоед, агар ки доред чойхона, чизотун ҷазира нашида бошед, ай халаделник, чойник, пиёла саркарагӣ, то чӣ меган, лампочкаву талеркаву қошиқбача дар ҳамин ҷа фурӯхта мешавад. шаҳри Подольск, гиҷои амакҷон, гиҷои шаҳри Подольск, гиҷош микрорайон Климовский, дар ҳамин райони Климовский бародаро ҳамин чизо ҳастанд. станция Климовский ҷа поездо омада рафта ҳастанд. тамоми чиз дар иҷа дида мешавад, усталошу нав. Аллоҳ мушкилиам бародаро осон куна ва бародаро паҳн куне. Чойхонадоро бисёр медонам, аммо ҳаракат куне ки дастгирӣ куне ба нархи арзонтар. Аллоҳ мушкили ҳамаам осон куна. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бобоҷон 88 бо шумо буд. Худо нигаҳдор.